آسمان معبد جان است بیا دف بزنیم خانه عشق کلان است بیا دف بزنیم لحظه ها جاری مستانه رود است اینجا لحظه ها جاری مستانه رود است اینجا هرچی موج است روان است بیا دف بزنیم даф бизанед ҳам исми албоми нахустин ва комили Зайнура Пулодова ҳунарманди ҷавон ва хушсадои тоҷик аст ки ба тозагӣ нашр шудааст. мухлисон ин таронаи Зайнураро хуш истиқбол карданд ки бар оҳанг ва ҳамовозии ҳунарманди маъруфи тоҷик Маниҷаи Давлат суруда шудааст. аммо дар ин албом Зайнура таронаҳои дигарро низ ба шеваи хоси худ сурудааст. албоми нави ман бо номи даф бизанем аз 17 суруд иборат аст ва дар он ҷо аз ҳамин 17 суруд 5 суруди наву тару тоза аст. ҳарчанд Зайнура Пулодоваро ҳамчун ҳунарманд суруди омадаст баҳор маъруф кард, аммо аслан ӯро як тарона барои видеоролики таблиғӣ дар телевизионҳои тоҷик муаррифӣ карда буд. он ролик то ҳадди сари забонҳо буд ки кӯдакон дар кӯчаву хона ҳамеша замзама мекарданд. ҳатто ба қавли шоҳидон раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар як сафар аз кӯдаке суол мекунад ки шеър медонад, кӯдак дар посух таронаи ролики таблиғӣ иҷро кардаи Зайнура Пулодоваро мехонад. Зайнура Пулодова мегӯяд садои ӯ ирсӣ аз падари ҳунармандаш гузаштааст. падараш Хотам Пулодов аз ҳунармандони Шашмақом Саро аст. бародараш дар дастаи ҳунарии Шамс таблнавоз ва як бародараш коргардони овоз аст. Зайнура пас аз хатми мактаби таҳсилоти умумии шумораи 60 Душанбе дар Консерваторияи миллӣ ва донишкадаи санъати ба номи Мирзо Турсунзода таҳсил кард. аммо чизи ҷолибе ки дар таронасароии Зайнура ба мухлисонаш қобили истиқбол аст, шеваи ҳиндӣ мебошад. сурудҳои ҳиндиро гӯш мекардам ва бисёр ҳам машқ ҳам мекардам аз хурдиам. рости гап баъд амин 2 сол дар сафоратхонаи Ҳиндустон дар классикаи ҳиндуёнаро омӯхтам. барои ҳамин қадар ки ман фикр мекунам чӣ сурудҳои тоҷикӣ месароям, амин равиши ҳиндуёна аст. вону Зайнура Пулодоваро ман қаблан чун як духтаре ки ошиқу мафтуни ҳунари Ҳиндустон буд мешинохтам. чун сабки ӯ, садои ӯ, лаҳни ӯ ба шеваи ӯ ба сурудаҳои ҳиндуӣ наздик буд ва анҳамин ишқи беохир нисбат ба ҳунари Ҳиндустон, ба филмҳои Ҳиндустон дар анҳамун ҳунари ӯ, дар сурудаҳои ӯ баръало ҳис мешавад. яъне ӯро чун сурудҳои тоҷиконаро бо шеваи ҳиндуёна месарояд ва ин хеле ҳам ҷолиб аст ва тафовут пазир аз дигарон аст. ना मिलेगी क्या कभी तेरी परछाइयाँ हमें, ना मिलेगी क्या कभी तेरी परछाइयाँ हमें, कब तक यूं ही रुलाएगी तन्हाइयाँ हमें, तन्हाइयाँ हमें. Зайнура Пулодова қаблан дар дастаи ҳунарии сипари вазорати дохилаи Тоҷикистон фаъолият мекард ва аммо ҳоло бо ширкати Топ Медиа ҳамкорӣ дорад ва таронаву видеоклипҳо омода мекунад. чуноне ки медонед ки мо шартномаро соли 2014 бо Зайнура бастем. аз ҳамин лиҳоз тарзи хондани Зайнура, тарзи либоспӯшиш, клипҳояш, сурудҳояш, интихоби оҳанг иваз меёбад. Зайнура Пулодова ахиран дар интернет сомонаи хусусии худ Зайнура.com-ро боз кард ки маълумоти бештар ва ҳамчунин таронаву клипҳои ӯ дар ин сомона фаровон аст. ӯ тасмим дорад бо фароҳам шудани шароит дар яке аз толорҳои бузурги Душанбе консерти нахустини худро барпо кунад.
جانبی ما داری